Салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали ман. Оле я сайти нав омадаам, гуфтам шумо дар видео кунам партом Investors Capital. Ин сайт шумо дар инвеститсия мекунед ва пултона бисёр мекунад. Я чӣ хеле мебинед бародаро. Ин сайда уже 28639 одам регистрация кардагия, 4,175,000 уже инвестиция кардиянд, пул мондиянд. 1,314,000 пулша гирифтагия, уже ин ҳоли 1,130,000 рубли дигар дар депозитошон ҳаста. Чӣ хеле ки мебинен, ин сайт барои регистратсиятон шумо да 25 рубл чӣ мета бонус мета. Шумо ҳар рӯз метавонед 7 рубл ҳар рӯз бонус гирифтан бигиред дар деюм шотон. ба ӯ шота дар якумаш дар аснанои шотон шумо мегзаронед. Аснаноя як бор чӣ мекунед, як бор депозит мекунед, метавонед вивед кунед ҳамин шоти бонуса бародаро. Чӣ хеле мебинед дар бораи сайт ҳамаш ҳаст. Чӣ хеле сайт кор мекунад. Ин сайт иншоаллоҳ ҳоли бародаро то ҳамин 2-3 моҳ то 5-6 моҳа ин сайт кор мекунад. шумо метавонед пултона зиёд кунед. Ина тарифош чӣ хеле ки мебинед, якум тарифаш минималниш ай 100 рублай, минималниш ай 100 рублай. шумо ай 100 рубл метавонед дар як рӯз кор мекунад. 100 рублтон шумо 3% 100 рубл папанид кардӣ, 3 рубл метавонед вивед кунӣ. дигариш иш 3 рӯз кор мекунад бародаро. шумо да ай пули папанид кардагитон 15% зиёд мекунад. Ай 250 рубл шумо метавонед папанид кунед, 15% ҳисоб кунед бародаро. 15% чанд сум мешавад? ба фикрам 300 ё 350 рубл мешавад. шумо 300 рубл мешавад, метавонед вивед кунед. дар 3 рӯз иш кор мекунад. дигариш тарифи сеюмаш бародаро, и ай минимали 500 рублай. ай 500 рубл шумо метавонед 40% дар 7 рӯз 500 рубл папанид кардӣ. шумо метавонед бо 250 рубл беғарзи пули хитон ҳамаги 750 рубл метавонед вивед кунӣ. чорум тарифаш и пултона 100% зиёд мекунад. 1000 рубл агар папанид кардӣ, дар давоми 10 рӯз ту метавонӣ 2000 рубл бигирӣ вивед кунӣ. ина сеюм панҷум тарифаш 225% зиёд мекунад. ай минимали 3000 рубл, 3000 рубл папанид кардӣ, 225% ҳисоб кунед бародаро. 10000 рубл шумо метавонед дар 28 рӯз бигиред. охирон тарифа, шашум тарифа 300% пултона зиёд мекунад. 7500 рубл сар мешавад. 7500 рубл ту папанид кардӣ, 300% ҳисоб кун бародар. қариб 30000 дар як моҳ метавонӣ кор кунӣ беғарзи ҳамин депозити хита. ҳоли бо ман инҷа хеле чиҳои зур дорам аз шумо дар ишон метавонам. ҳоли регистратсия медарем. Агар барои регистратсия кардан регистратсияра меҷиқӣ, инҷа да ягон логин мемонӣ бародар. номи хита англиси қати ном тамоди соли таваллудта мемонӣ ё ягон чи дигар ё ягон номи дигар мемонӣ. инҷа да эмайлтона мемонед. инҷа да ягон код придумат мекунӣ. ина код ина хеле мешавад бародаро. ина монди 2027 ина хеле монди. бо ягон ина хеле номи англиси ҳарфи англиси ҳам добавидш мекунӣ. код бояд ай 8 рақам кам набошад. баъд ман инҷа регистратсия кардагим моли медорам. инҷа да ягон номи секрети мегавмон, ягон номи секрети мемонӣ англиси хати. зарегистрира меҷиқӣ, регистратсия мешавад. ина моли воҳити ва аккаунту мекунам. оне ман медорам дар ин сайтам. инҷа да эмайлтона айни даромадантона баъде ки регистрация кардем эмайлтона мезанем. ман эмайл мезанам. ина бародаро чӣ хеле мебинем. ман намирӯз ин сайда
регистрация кардам, ҳол дар давом кор мекунем, дар папанҷ мекунем, давомаш кор мекунем бародаро. Болои сайт далнеши сайда кор мекунем бародаро. Ҳоли ман дар бораи ҳамаи чиз ида шумода мефаҳмонам ина иҷа чӣ дора. Ина сайт бародаро, ина ҳоли аввал ай пополнени балансш мебинем бародаро. шумо метавонед ина балансона пополнит кунед, ина аксиёша мебинем ина ҳоли бародаро. чӣ хеле мебинен иҷада ина аксиёш гуфтагия ина нигоҳ кунед. шумо агар 1000 рубл пополнит кунед, ҳоли аксия рафташа шумо да 1000 рубл не 50%га 1500 рубл пополнит меша. ина дуюмишда агар шумо 5000 рубл пополнит кунед, шумо да ина иҷаш 100%, 5000 рубл боло 5000 рубл не 10000 рубл шумо да пополнит меша. ина семиш минимали 10000 рубл, иҷа 10000 рубл агар пополнит кардед 10000 рубл не 30000 рубл пополнит меша. депозит мекунӣ, депозит дар давоми то 10 рӯз плихта 100% мебурорӣ. 10 рӯз ам не 1 ҳафта вори кор мекунӣ мебурорӣ плихта. ина иш сеюмаш 20000 рубл пополнит мекунӣ. 20000 рубл пополнит кардӣ, 20000 рубл туда намияву туда 20 набо туда 90000 рубл пополнит мешава бародаро. чиқадр мебинем бо иҷа аксия дора. нигоҳ кӣ бародар, агар ту VIP премиум и платинум чай дим основной баланс не димишда агар мега агар 1440 рубл пополнит кунӣ, не агар VIP ша бихарӣ ту дар як рӯз 1440 рубл ай воздух кор мекунӣ. агар ай 10000 рубл боло беғарзи пили уноҷа пили аксия ино бологӣ беғарзи ҳар рӯз туда 1440 рубл мия бародаро ай воздух. ина диюмгиш агар премиум шуд, премиумаш ай 10000 иш ай 8000 инаи випаш ай 8000 рубл боло буда, премиумаш ай 11000 рубл та агар боло пополнит кунед да ҳар рӯз беғарзи пилот 10880 рубл мия. ҳоли ма ира шумо метавонед ири пилот да киҷот да мият чхелира мегирӣ ариш мекунӣ основной аккаунта. ина дигариш платиниума агар ида 20000 рубл ту пополнит кардӣ да ҳар рӯз беғарзи пилот 7200 рубл. ина 20000 ту дар давоми 2 рӯз уже ту метавонӣ пилта бигирӣ бародар. ина иҷа чӣ дора бародар, ина профил медорем. основной чӣ дора, основной баланс дора ва баланси чӣ баланси дигари то ина второи баланс дора. ина ҳоли ман второи балансимда 25 рубл дорум. ҳар рӯз ман 7 рубли, ҳоли ман пополнит кардам ҳар рӯз 7 рубли ман метавонам кор кунам. байнаи ина 25 рубли ҳоли ман мегирем дар основной баланс мезгардонам. шумо бинем бародаро 25 рубл мекунем, нави полит перевод мекунем. нам пулое ки гуфтум ку 7000 рубл дар нами баланстон мия ба шумо медорен иҷа мегирем дар основной баланстон перевод мекунем. ин пули иҷара тез да вивод кардан намешавад. як бор мегири депозит мекунӣ, депозит ҳар кор кардан мегирад, ту мегири вивод мекунӣ бародар. чӣ хеле диден сайта тарзи на пополнить балансаш нигоҳ кӣ на баланс пополнить мекунӣ. ина шумо метавонед киви кошелёкати мир, карта мир, виза, юмани, мастеркард, кокивайлет, кошелёкҳои криптокошелёк картаи агар чи пайрам дошта бошед метавонед инда пополнит кунед через USDTR 20 қати метавонед пополнит кунед, USDTR 20 қати метавонед пополнит кунед, ҳамаш қати метавонед мекунӣ. бисёри мо ба ина киви кошелёк пополнит мекунем. агар на киви кошелёк ҳамаҷиқи инҷада чи сумта мезанӣ иҷада агар промокод бошад промокод мегирӣ мезанӣ бо плюс бо пул метата беғарзи пули худа. ина промокода якҷо меёрӣ. ина промокода ина иҷада бародарон ма промокод ина телеграм шонда ина телеграм шонда якум да медори петаи телеграм буд мекунӣ медори ҳар рӯз ҷа промокод мешава бародаро. ина тарзи пополнит куниш ҳоли бо як бор дига мегум тон
вақте попонид баланд ҳамун ҷиқиди инаиҷа хай нагуфтум ку пултона мезанем бародаро инаиҷа ман ина ман мегум 10,000 рубл попан мекунам вале ман намекунам ман ина каданим 10,000 рубл шудам 10,000 рубл ҷа агар промокод боша промокод мекунӣ мезанӣ еда мекунӣ инаиҷа шуморо фрикаса дамепартоя баъде ки попанита ҷиқиди сум падҷа зади инҷа фрикаса дамепартоя бародаро ҳоле намо то охири шумо дашонтум на киви кашилок юмани кадомеш маъқулат боша бародар не ҷа эмайлта мезанӣ на эмайл ма мезанам дале мекунем вале ҷа номро метавам медорем дари киви кашилокат ба ҳамун номерда ки пулта перевод мекунӣ миёя 100% пулат мия мезгара а бонусош буна бонусошам нишон додам агар шумо 10,000 рубл попанд кардем шумо метавонед 30,000 рубл ё 60,000 рубл қариб шумо да мегзара инҷа копировад мекунӣ ин номра копировад мекунӣ дари киви кашилок медро перевод через медро бародар мезанӣ аями як сум 10,000 рубл мезанӣ баъд мезгара ба медро инҷа ина тарзи попанд карданашон шумо да фаҳмон бародаро оли бо тарзи виводшам ишонтон метам баъд ба ҳамаи видеора маҳкам мекунем бародаро бо чизеро нафаҳмидем бипурсем бародаро ина тарзи вивод кун ина виплати ма бо попанини диромадам ина виплати ина тарзи вивод кунишам ишонтон метам бародаро оли инҷада ина мегирӣ способа ина киви кашилок инҷада номрои киви кашилокта плюс нис агар номрои тоҷикӣ боша плюс 990 ба номрта мезанӣ инҷа пулта мемонӣ ай минималкаш аса 5 рубл аса 5 рубл ту метавонӣ вивод кунӣ инҷа мемонӣ вивода меҷиқӣ вивод мешава бародар инем қа кор бародаро бидроен максимал на кор кунен дастгирӣ кунен сайта бо дальнейши бо ҳамхели проектҳои зур мебарад проект иншоалло 2-3 моҳ якта дига ҳамхел биромада буд 3-4 моҳ кор кард ва қилшид ишам ҳамхели проектае бародаро бидроен максимал на кор кунен боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед.